луқмони ҳаким пеш аз маргаш ба писараш се васият кардааст. якум, ба занаш роз нагӯяд. дуюм, аз шахси навбойшуда қарз нагирад ва сеюмӣ, бо Миршаб дӯстӣ накунад. вақте ки падараш вафот кард, писар хост ин се васиятро бисанҷад. аз бозор гӯсфандеро гирифта забҳ кард ва ба халта андохт. даҳонашро сахт баста ба хона овард. занаш пурсид: дар халта чист? ман тасодуфан касеро куштам. ӯро дар халта овардам, то касе пай набарад. агар нахоҳӣ шавҳаратро аз даст диҳӣ, нагузор ки ин гап овоза шавад. баъдан аз як одами навбойшуда қарз гирифт ва бо Миршаб дӯст шуд. рӯзе бо занаш гапаш гурехта ӯро зад. занаш бо овози баланд дод зад: вой мусалмонон, шавҳарам одамкуширо ёд гирифт. акнун мехоҳад маро ҳам бикушад. дар ин бора фавран ба ҳоким хабар дода шуд. ҳоло нагурехта ӯро дастгир кунед. ӯро кӣ дастгир мекунад? вақте пурсиданд, ман хонаи ӯро медонам, гуфт Миршаб. ман худам ӯро дошта меорам. маро раҳо кун ҷура, илтимос кард ӯ аз дӯсташ. аммо Миршаб рад кард. аз ин ҳодиса бохабар шуда бой ба наздаш омад. қарзи худро адо кун. агар ту зиндонӣ шавӣ, пулам месӯзад. аз кӣ пуламро мегирам? Миршаб ӯро ба назди ҳоким бурд. ҳоким ӯро шинохт. оё писари одаме чун луқмони ҳаким сазовори ин кор аст? ӯ гуфт: иҷозат диҳед он халтаро биёранд. халтаро оварда дар назди ҳоким кушоданд. гӯсфанди кушташуда баромад. ин чӣ гап? метавонед фаҳмонед? вай ҳамаи воқеаҳои рӯйдодаро нақл кард. падарам ба ман се васият дода буд. ман ин корҳоро барои санҷидан кӯшиш кардам. ҳар чизе ки падарам гуфта буд, рост будааст.